خودت سرکنی چیزی آزی داری آشت شوا برام بخیل نیست. салом тамошобинони канали Rap Portal. ин барномаи навъеҷоди муқоиса аст. мо дар ин барнома гапҳои пештара ва ҳозираи реперҳоро муқоиса мекунем ва исбот мекунем ки дар гапҳояшон меистанд ё не. сар мекунем аз пештара нигер яъне барон. акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди худро мехоҳед баланд кунед ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред. ҳама ин проблемаҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. барои заказ кардани ин маҳсулотҳо ба рақамҳои дар зери видео муроҷиат кунед дар имо WhatsApp Viber. доставка дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва аз 1 то 2 рӯз мебошад. барои дигар давлатҳо бошад то 1 ҳафтара доставка доранд. ҳама каса медонем заказ мекунем. барон дар як баромадаш дар саҳна мегӯяд репи тоҷик ҷазир шуд аз пушти лайливу маҷнун. аммо дери нагузашта худаш дар трекаш мегӯяд ман маҷнунам ту лайли ва номи трек лайли аст. баъд аз гапу чапи батли 6/1 соли 2018 барон треки намерасм шони мсира пешниҳоди мухлисои реп мегардонад ва мегӯяд ура намерасм ба гуфти шумо да гапаш места. аммо 2 ҳафта пас бо як треки дига меброра бо номи 6/1 ки полный дис да шон МС буд. дар як интервю сабаби репхониашро аз барон мепурсанд ва барон ҷавоб медиҳад ки ман аз рӯи бахилиам реп мехонам. вақти шумо репай бахилӣ ма мехондам. не ки барон як реп дорад ки номаш бахил нестм аст ва дар ҳамон ҷо зикр мекунад барон бахил нест. худатон гӯш кунед як бор. мегузарем ба эстрада. барон дар ТВС дис задааст ва боз дар як треки дигааш гуфтааст эстрада гей парад. марҳамат гӯш кунед худатон як бор. хеле ки худатон медонед айни ҳол барон чем қатъи реперо бисёртар қатъи эстрадникоай. ӯ диси задагӣ да худаш дахл дошт ба фикри шумо. барон дар интервю Рустами Кал мегӯяд ман ба клубҳои шабона намеравам ва тусовчик нестам. прости гап ма ам типажи пацаноем ки клуб намерам. тусовчик нести. тусовчик нестам. барон ту гуфта буди тусовчик нестам. да тусовкаи ё чикока деси бо қатъи шайхай. ёзи саркани гари бас кардани боши ҷоми арабоят худат саркани. соли 2017 барон дис дар FTG припев ша бор гӯш кинен. барои нафароне ки намедонанд маънои лова ин ишқ аст. гӯш кинед барон дар ин ҷо чӣ мегӯяд. бовар дорам ки треки занакфелои барона гӯш кардагием ва даҳумҷа як мисраш ҳам хеле ай ма ягон тата гӯш накардам ҳаёт да. ин ҳам ёк да ғамзадао буд ва асосгузори мактаби ғамзадао ишон МС ай яъне барон шона ягон бор гӯш накардагӣ ай. не ки вақте ки Мансур Нигматов барони шона якум бор дар видео рӯпарӯ мешинона барон мега ки ман репои тира гӯш мекунам ва треки 12 рӯзуд мада бисёр маъқулай. кумак ма ба худо қасам ма тозианаму 12 рӯза гӯш мекунам яхел ҷошаку мураш. солҳои пеш треки девонахона барон дар он ҷо мегӯяд ки ман патриот нестам. маънои патриот ин ватандӯст аст. аммо барон дар ин мисра мегӯяд ки ман ватандӯст нестам. не ки треки хати Абдурозиқ дар бораи ватан аст ва барон дар он ҷо муроҷиат мекунад баҳри ватан ҷони дила фидо кун. даки ҷое ки ҳасти баҳри ватан ҷонатана фидо ки ба номусу нанго бурура пайдо кард ва патриот будани худашро нишон медиҳад. барон дар студияги батли Шакури Лилвес мега сапеника перебиват кардан кори хуб нест ва балро кам мекунад. чанд бор ира перебиват кардӣ? ин маъноиро надорад ки ман шони овозотира ман беамурам. не ки барон дар якум батли худаш ҳамроҳи теоремара гапзанӣ намемонад. шерриву байни омада ямрғак репи ма ҳақиқат хасан ба виҷдона марде.
خلاصا ما یک تست خود گذراندیم و اثبات کردیم که بران در گپش میایستد یا نه و خودتان دیدید که بران چقدر در گپش میایستد و چقدر نمیایستد.